додгоҳи ноҳияи ҳисор баъди баррасиҳои беш аз як сола ҳукми мардеро барои таҷовуз ба номуси духтари 14-сола содир кард. моҳи аввали ноябр додгоҳ ба он мард бо моддаи 138 қисми 3 банди а, яъне таҷовуз ба номусе ки нисбат ба духтари баръало ба синни 14-солагӣ норасида ё хеши наздик гунаҳгор дониста ба 12 соли зиндон маҳкум кард. тафтишот муайян намудааст ки ҳолати таҷовуз ба номус исбот шудааст. падари духтари ноболиғ ки баъди 2 соли талошу муроҷиатҳо акнун аз ҳукм нисбати таҷовузгари духтари ноболиғаш розӣ аст, рӯзи 25 ноябр дар як суҳбати телефонӣ ба Радиои Озодӣ гуфт адолат барқарор шуд. додгоҳи ноҳияи ҳисор қаблан мардеро ба таҷовузи духтари ноболиғе ки аз хешовандонаш аст гунаҳгор дониста ба 5 соли зиндон маҳкум кард, вале баъдан бар асоси қонуни афв ӯро аз толори додгоҳ озод карданд. хабари озодии марде ки гуфта мешуд ноболиғро озор додааст фаъолони ҷомеа ва корбарони шабакаҳои иҷтимоиро ба хашм овард. баъзе аз шаҳрнависон чунин рафтори додрасро танқид карда беаҳамиятӣ нисбат ба озору азияти ноболиғон номиданд. дар пайи пофишориҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ парванда дубора бозбинӣ шуд ва додгоҳи олӣ ҳукми афвро бекор карда барои таҳқиқи дубора ба додситонӣ фиристод. маълум нест ки ҷониби дигари баҳс ва ё наздикони гумонбаршуда дар бораи ҳукми ӯ чӣ назар доранд, аммо дар гузашта пайвандони гумонбар иттиҳоми таҷовуз ба номусро тӯҳмат хонда аз суҳбат бо хабарнигорон худдорӣ мекарданд. қазияи пурсару садои таҷовузи духтари 14-соларо дар соли 2019 раҳматулло зоиров, раиси пешини ҳизби социал-демократии тоҷикистон расонае карда буд. ӯ дар як муроҷиати ошкоро ба додситонии кулли тоҷикистон аз тариқи саҳифааш дар фейсбук гуфт ки мақомоти интизомӣ дар ноҳияи ҳисор мехоҳанд ин ҷиноятро пинҳон доранд. он замон ноболиғи таҷовузшуда аллакай дар моҳи 8-уми ҳомиладорӣ қарор дошт. ин ҳодиса вокунишҳои тундеро дар ҷомеа ба бор оварда буд. фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ аз раиси ҷумҳур ва роҳбарони 2 палатаи парлумон талаб карда буданд ки ҷазоро барои гунаҳгорони бадрафторӣ ва ноболиғон сахттар намоянд. ин буд ки шӯрои маҷлиси намояндагон рӯзи 11 январ аз омода шудани тарҳи наве эълон кард ки бинобар он гунаҳгорон ба озори ҷинсии кӯдакон аз ҳаққи падару модарӣ низ маҳрум хоҳанд шуд. ин ягона ҳодиса аз талошҳо барои одилона таҳқиқ шудани парванда нест. дар гузашта чандин ҳолати хушунату зӯроварӣ шудани занону духтарон дар тоҷикистон расонае шуда буд. мақомоти расмӣ мегӯянд ҳамасола дар доираи маъракаи 16 рӯзаи мубориза алайҳи хушунат ки аз 25 ноябр оғоз мегардад ба ин мушкили занон то ҳадде расидагӣ мекунанд. дар ҳамин ҳол ба иттилои созмонҳои мудофиаи ҳуқуқи занон дар тоҷикистон ҳар рӯз ҳадди ақал 2 шикоят аз хушунати хонаводагӣ ба дасти онҳо мерасад. аммо на ҳамеша заноне ки мавриди хушунату бадрафторӣ қарор мегиранд ба ниҳодҳои давлатӣ ва ё созмонҳои иҷтимоӣ муроҷиат мекунанд.